аллаи модар калонам кардааст. тифл будам, навҷавонам кардааст. ёд дода бар ману роҳи дуруст, аз пайи қисмат равонам кардааст. шири аз қанду асал ширинтараш, мин чӣ сон ширинзабонам кардааст. шираи овози нарму форамаш, кора андар мағзи ҷонам кардааст. дар фазои меҳани овозадор, ҳамнишин бо ахтаронам кардааст. хоҳиши модар ба ҷо оварда ҳақ, мисли рустам паҳлавонам кардааст. қиссаҳои шаб ба гӯшам хондааш, зеби садҳо достонам кардааст. ҳурматаш орам ба ҷо ки модарам, номбардори замонам кардааст.